ҷамоати деҳоти Дурбат дар маркази шаҳри Ҳисор ҷойгир буда шуғли асосии мардуми ин гӯшаи кишвар кишоварзӣ мебошад. Дар ҳудуди ҷамоат 121 хоҷагиҳои деҳқонӣ, хоҷагии илмию таҷрибавӣ ба номи Дзержинский, хоҷагии кооперативии истеҳсолии Самар ва инчунин корхонаи воҳиди таълимии таҷрибавии Ҳисори назди Донишгоҳи аграрии Тоҷикистон фаъолият мекунад, ки мақсади асосии ҳамаи инҳо татбиқ кардани илми муосири кишоварзӣ ва ҳам таҷриба андохтан аст. Дар ин ҷамоат деҳқонони мо кишти ғаладона, сабзавотҳо, картошка, пиёз киш кардан. Дар ҳар як гектари картошкае ки мо киш кардем 210 сентнери ҳосил гирифтем, ки дар майдони 30 гектар. Пиёз мо моша дар майдони 35 гектар пиёз киш кардем, ки ҳар як гектари мо 350 сентнери ҳосилнокӣ ба даст овардан. Инчунин кишти пахта бошад. Дар хоҷагиҳои деҳқонони мо кишти пахта дар майдони 54 гектар расонданд, ки айни ҳол чиниши пахта рафта истодааст. Хоҷагиҳои деҳқонӣ тобеи ҷамъияти деҳоти Дурбат кӯшиш дорем, ки дар таъмини амнияти озуқавории ҷумҳурӣ саҳм гузорем. нашунамои пахта дар хоҷагии деҳқонии Сунбула хеле хуб гаштасту дар ҳар як бригада аз 80 то 100 нафари чинакчон аз пайи ғуничини тиллои сафед мебошанд. ҳама саҳар мехезад бо орзу ҳавас ба тамоми хурсандиҳо ба сӯи пахта меояд. бовар кунед ҳамин савхози мо пештарин шудааст, ки тӯли чанд солаҳо буд, ки ин хел орзу ҳавас расидагӣ набудем. ва ҳар як килои пахтаи мо 60 дирами ҳар рӯз пулаш медиҳад. ҳар рӯзе 60-70 кило худам пахта мечинам. бояд гуфт, ки хоҷагӣ барои хуб нашунамо ёфтани пахта 6-7 маротиба коркарди агротехникаи байни қатораҳоро гузаронда дар 4 давра ба ниёлҳои пахта доруҳои минералӣ ва зидди ҳашарот додааст. мисол иқдом гирифтем, дар ҳаҷми 200 гектар пахта киш кардем. назар ба соли порсола 3 маротиб зиёдтар. порсол 60 гектар хоҷагӣ пахта кордагӣ буд ва дар ҳамин шабонарӯз, ки дуюм чинак рафтудааст, мо 14-14.5 сентнери ҳосил гирифтем. то ҳозир ба корхонаи коркарди пахта 256 тонн пахтаи хома супордем. ин намуди флеш мебошад ва ҳосилнокии мо дар нақша мо 25 то 27 та ният дорем супорем. кишоварзони ин хоҷагӣ дар парвариши зироату пахтакорӣ таҷрибаи кофӣ доранд. онҳо дар назди худ мақсад гузоштанд, ки ҳосилнокии пахтаро назар ба соли гузашта афзун намоянд. дар соҳаи пахтакорӣ ҳамасола софдилона меҳнат карда ҳосили дилхоҳ ҳам ба даст меоранд.